салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои беҳтарине мебошад ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яке мошини фурӯшии Mercedes Benz бошад ки соли барори 6998, объеми мотори 1.8 сӯзишвориш, бензин, газ, коробка передач механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. бародаро, мошини ягон дард надорад. алиш ба ягон Astra-G ё Camry болои сум маслиҳат мекунем. қарор дорад ин мошин дар ноҳияи Хуросон. нархи мошин 50 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 331 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос +8 977 727 59 30, ватсап, имо. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. бо арзон мешавад бародаро. даем мошини фурӯши мо Opel Astra 8 мебошад ки соли барори 6 2008, объеми мотори 1.7 сӯзишвориш, дизел, коробка передачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. Opel Astra 8, объеми мотори 1.7, мошин нав омад, документ аз тамошка, гаҳӣ шудагӣ не, ҳама ҷош 100%, ягон дард надорад. қарор дорад ин мошин дар Панҷакент. нархи мошин 57 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 377 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 934 40 0037. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6998, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш, бензин, газ, коробка передачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ду дари пеш электропакет, мотор инжектор, 4 фарсунка гап, баллоно 50%, документи солонаш тамом шудагиай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 29 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 192 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 886 87 42 42. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Hyundai Next мебошад ки соли барори 6994, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш, бензин, газ, коробка передачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳад хуб аст, бе ҳуҷҷати солона, номерои соҳибаш намеай. бародаро, занг бизанед, бе ягон дардай мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Нав. нархи мошин 14 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 92 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 50 83 73. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Toyota Camry мебошад ки соли барори 6 2008, объеми мотор 2.5 сӯзишвориш, бензин, коробка передачаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно Camry фурӯшӣ, эскаи тоза, тонировкаи 1 сола, 4 баллони нав, мошин 100%, ягон дард надорад, нозада. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 98 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 648 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 44 07 54. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли барори 6992, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш, бензин, газ, коробка передачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯши мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. ҳамаш 95 кардагиай, савдо дар пеши мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 22 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 145 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 92 66 39 39. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли барори 6993, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш, бензин, коробка передачаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. марҳамат бародаро, иншоалло баракат мебинед. мошин аз ҷиҳати техникӣ ва бехатарӣ ҳаматарафа соза, ҳамаш 97 сол карга, мотор модул. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 20 500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 135 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 911 03 43 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯшимои Daewoo Nexi мебошад, ки соли барори 6996 абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. Мошин германския газ бензин ҳардаш кор мекунад. Ҷои чашгоҳош кафидагӣ надорад, задагӣ надорад, губкават кадагӣ, ходовои садда, таъинровкаи ақибиша нав кадем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 17400 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 115000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 90 94 09. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 9 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад, ки соли барориш 2002, абиёи мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин Дубай ҳуҷҷат дорад, ҳама ҷош 100% кор мекунад, берекитка нест, мошин ягон дард надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 48000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 317000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 939 13 98 32. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯшимои Mercedes Benz бошад, ки соли барориш 2000, абиёи мотор D сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. мошин задагӣ, пусидагӣ, чашкиёш варид надорад, ҳуҷҷатош 1 сола, солаш 2000, классик Selection, мошин бе дард. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 63000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 417000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 26 62 45. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши Opel Astra G мебошад, ки соли барори 6998, абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. Opel Astra G 1998 сол, коробка автомат, мотори 1.6 Ecotec, газ бензин ҳардаш кор мекунад, магнитофон, обогрев сидени, кондитсионер кор мекунад, 4 электропакет. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 298000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 931 83 0002. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои ВАЗ 2110 мебошад, ки соли барори 2000, абиёи мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, документош тамом шудагӣ, харидори конкретни занг занад, ягон дард надорад дигар. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 6500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 43000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 007 99 39 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои Toyota Camry мебошад, ки соли барори 2007, абиёи мотор DV4 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат дар ҳамаҷо соҳиби мошин аст. состояниш беҳтарина, кузов тоза, краска заводской, монитор Full HD, контрол ҳамаш 100%, мошин ягон дард надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 85000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 562000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 982 22 10 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои Daewoo Nexi мебошад, ки соли барори 6996, абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин чиста тайёра, фақат мешинӣ ҳайш мекунӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 23000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 152000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 01 65 90. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад, ки соли барори 2006, абиёи мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. срочно мошини фурӯшӣ Европа, срочно фурӯхта мешавад, кондитсионер печка кор мекунад, таъинровка 11 моҳ, ходовои 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 68000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 450000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 52 53 06. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯшии Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 2004 объеми мотор 2.3 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш автомат дар ҳамҷасои мошин аст. Мошин тоза люк дорад, кондитсионер кор мекунад, салон кожа, абагреф надорад, мотор 2.3. маълумоти бештар бо телефон. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 364 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 91 90 74 94. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.